салом, номи ман Чун Сян аст. Ман зодаи вилояти Шандонги Чин ҳастам ва хеле хушҳолам ки ба донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон барои гирифтани унвони магистр дар соҳаи омӯзгорӣ омадам. Дар ин ҷо на танҳо муаллимони соҳибкасб ва захираҳои таълимӣ мавҷуданд, балки муҳимтар аз ҳама дониши фарҳангӣ ва тафаккури онҳо ба ман дурнамо ва илҳоми нав бахшид. Ман боварӣ дорам ки ин гуна мубодила ва ҳамгироии байнифарҳангӣ на танҳо ба рушди шахсии ман мусоидат мекунад, балки ба рушди муносибатҳои дӯстона ва табодули соҳавӣ миёни Чин ва Тоҷикистон мусоидат хоҳад кард. Умедворам ки дар оянда донишҳои гирифтаамро дар кори амалӣ татбиқ намуда, дар мубодилаи фарҳангӣ ва ҳамкории таълимии Чину Тоҷикистон саҳм мегузорам. ҳамзамон умедворам ки донишҷӯёни бештари Чин метавонанд ба ин ҷо омада бо фарҳангу ҷозибаи Тоҷикистон шинос шаванд ва ба рушди пайвастаи муносибатҳои дӯстонаи Чин ва Тоҷикистон мусоидат намоянд. дар хотима ба муносибати соли нави чинӣ дар корҳои устодон, бурбориҳо ва ба мардуми тоҷик хушбахтӣ ва саломатӣ. Инчунин дӯстии дарозмуддати Чин ва Тоҷикистонро таманно дорам. Ташаккур.